3,000-4,000 ta odam bor. дар вилояти Туркистони Ҷумҳурии Қазоқистон тақрибан 3000 шаҳрванди Ӯзбекистон ва Тоҷикистон дар марз қарор доранд, хабар медиҳад Tengri News. Бинобар гуфтаи муовини раиси вилоят Сакен Калкаманов, мардум аз Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар назди гузаргоҳи сарҳадии Жибекжолӣ ҷойгиранд ва наметавонанд ба хона баргарданд, зеро Ӯзбекистон марзҳояшро бастааст. сарҳади Қазоқистон ва Ӯзбекистон 5 рӯз аст, ки мардум дар гармӣ ва дар шароити ғайрисанитарӣ қарор доранд. ғизо ва обро дар мағозаи наздик бо нархи 3 баробар гарон харида мешавад. ҳоҷатхона низ пулакӣ аст. риоя кардани масофаи иҷтимоӣ ғайриимкон мебошад, гуфта шудааст дар маводи нашр шудаи сомонаи иҷтимоӣ, ки ба он Tengri News KZ истинод мекунад. дар ҳамин ҳол рӯзи 7 июл даҳҳо шаҳрвандони Тоҷикистон дар назди сафорати Тоҷикистон дар шаҳри Москва тазоҳурот карданд. иштирокчиёни тазоҳурот бо дипломатҳо мулоқот карданро талаб карданд ва шикоят намуданд, ки онҳо наметавонанд бо парвозҳои чартерӣ ба хона баргарданд. ба гуфтаи ҷамъшудагон, дар шароити пандемия онҳо наметавонанд барои пардохти хӯрок ва манзил пул кор кунанд. аз ин рӯ онҳо кӯшиш доранд ба ватанашон баргарданд, аммо парвозҳои чартерӣ ҳам дастраси онҳо нест. лозима барои кор аст. маҳз аз ин лиҳоз онҳо ҳарчи мехоҳанд зудтар ба ватан баргарданд. ба гуфтаи мушоҳидон, пандемия дар зиндагии муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи Миёна дар Русия дигаргуниҳои ҷиддӣ ворид кард. ҳазорон нафар бекору рӯзгори зиндагӣ ва инчунин бедастгирии ҳукуматҳои худ мондаанд. аз ин рӯ баргаштан ба хона барои онҳо ягона роҳи ҳалли мушкилот мебошад. аммо аз сабаби мавҷуд набудани хатсайрҳои ҳавоӣ миёни кишварҳои Осиёи Миёна ва Русия, ҳазорон муҳоҷирон аз ноилоҷӣ кӯшиш мекунанд, ки бо воситаи автобусҳои байниминтақавӣ ва бо нақлиёти ҳамсафар ба хона баргарданд. муҳоҷирони меҳнатӣ аз набудани кӯмак аз ҳукуматҳои кишварҳои худ норозӣ ҳастанд, зеро бисёре аз давлатҳо нигоҳдории шаҳрвандони худро, ки дар натиҷаи чораҳои карантинӣ дар хориҷа мондаанд, таъмин мекунанд.